дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон нишасти матбуотии раиси вилоят бо намояндагони воситаҳои ахбори омма баргузор гардид. Дар он роҳбарияти вилоят, масъулони мақомоти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо ва рӯзноманигорон иштирок намуданд. Раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни суханронӣ фаъолияти 6 моҳаи аввали соли 2026-ро натиҷагирӣ намуда, таъкид кард, ки рушди иқтисодию иҷтимоии вилоят дар ин давра бо нишондиҳандаҳои назаррас таъмин гардидааст. Тибқи маълумоти пешниҳод шуда, маҷмӯи маҳсулоти вилояти Хатлон дар нимсолаи аввал ба 19 миллиарду 900 миллион сомонӣ расида, рушди воқеии он 108.1% таъмин шудааст. Ҳиссаи вилоят дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар 24.3% мебошад. Дар ин давра нақшаи қисми даромади буҷети вилояти Хатлон 103% иҷро гардида, ба буҷет 1 миллиарду 974 миллион сомонӣ ворид шудааст. соҳаи кишоварзӣ низ яке аз самтҳои асосии иқтисоди вилоят боқӣ мемонад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба 17 миллиарду 100 миллион сомонӣ расидааст. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 423 ҳазор тонна ғалладона, 174 ҳазор тонна картошка, беш аз 1 миллион тонна сабзавот ва садҳо ҳазор тонна дигар маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол шудааст. ҳамзамон аз ҳудуди вилояти Хатлон ба хориҷи кишвар зиёда аз 33 ҳазор тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот гардидааст. дар соҳаи саноат низ рушди устувор ба назар мерасад. дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи 6 миллиарду 200 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол шуда, суръати рушди соҳа 113.9%-ро ташкил додааст. дар вилоят 48 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ амалӣ шуда истода, аз оғози татбиқи онҳо дар доираи лоиҳаҳо 1.2 миллиард доллари амрикоӣ маблағ аз худ гардидааст. то 1 июни соли ҷорӣ дар вилояти Хатлон беш аз 3800 ҷойи нави корӣ таъсис дода шудааст. дар нишаст ҳамчунин ба масъалаҳои иҷтимоӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. дар муассисаҳои таълимии вилоят дар соли таҳсили 2025-2026 беш аз 942 ҳазор хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд. хонандагони вилояти Хатлон дар олимпиадаҳои байналмилалӣ низ натиҷаҳои назаррас ба даст оварда, соҳиби 3640 медал шуданд. дар соҳаи тандурустӣ бошад, дар давраи ҳисоботӣ сохтмони 22 иншооти тиббӣ ба анҷом расида, ба истифода дода шуданд. дар бахши варзиш низ дастовардҳо назаррас мебошанд. варзишгарони вилоят дар 79 мусобиқаи ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок намуда, соҳиби 1469 медал, аз ҷумла 443 медали тилло гардиданд. зимни нишасти матбуотӣ, масъалаи рушди сайёҳӣ, ҷалби сармоя, дастгирии соҳибкорӣ, бунёди иншооти нав ва корҳои ободониву созандагӣ низ баррасӣ гардид. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид таъкид намуд, ки таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди саноат, истифодаи самараноки имкониятҳои кишоварзӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ аз самтҳои афзалияноки фаъолияти мақомоти давлатӣ мебошад. дар қисмати саволу ҷавоб, рӯзноманигорон оид бар раванди корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳо, ҷалби сармояи мустақим, дастгирии соҳибкорон, бартарафсозии мушкилоти сокинони аз офати табиӣ зарардида, таъсиси филиали донишгоҳи инноватсия ва технологияҳои рақамии Тоҷикистон дар шаҳри Бухтар ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз суолҳо пешниҳод намуданд. ба саволҳои журналистон, роҳбарияти вилоят ва масъулони соҳаҳо посухҳои мушаххас доданд. дар фарҷом, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид нақши воситаҳои ахбори оммаро дар инъикоси дастовардҳо ва мушкилоти ҷомеа муҳим арзёбӣ намуда, барои идомаи ҳамкории созанда бо рӯзноманигорон омодагии изҳор доштанд.